салому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Шараф Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми Арӯси замонавӣ Тойган Аваноғлу яъне Биньямин ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаҳоятон ронависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккури зиёд. ба шумо тамошои ба фароғат хоҳонам. Тойган Аваноғлу ҳунарманди маъшҳуре ки моро бисёртар бо тахаллуси Биньямин ки дар филми Арӯси замонавӣ нақшофарӣ кардааст мешиносем. Тойган Аваноғлу 19 январи соли 1979 дар шаҳри Измири, Туркия дар оилаи мусиқинавоз ба дунё омадааст. ӯ дар оила фарзанди ягона набуд. падараш оҳангсози турк ва додараш бошад омӯзгор аст. мондараш мегуфт ки Тойган Аваноғлу бисёр овози зебо дорад. Тойган Аваноғлу аз хурдсолӣ ба актёрӣ шавқу ҳавас дошт. ӯ мактаби миёнаро дар шаҳри Измир хатм кардааст. вай хатмкардаи академияи варзиш низ мебошад. пеш аз марги падараш ӯ дар маркази санъати Муҷадда Музен дар муддати 1 дарсҳои овозӣ гирифтааст ва баъди марги падараш ӯ ба ҳунарнамоӣ шурӯъ кард. ӯ барои амалӣ кардани орзуҳои худ дар якчанд театрҳо кору фаъолиятро шурӯъ кард. Тойган Аваноғлу бо дар филми «Канализатсия» бо як истеъдоди баланд нақшофарӣ кардааст. Тойган Аваноғлу на танҳо бо актёрӣ, бо мусиқӣ низ алоқаманд аст ва ҳамагӣ 35 аср дорад. ӯ филмҳои фантастикавиро дӯст медорад. аввал хусус ҳамчун мухлиси филми «Люди Икс» ӯ ногалро дӯст медорад. вай ба бисёр намуди варзиш бо монанди теннис, баскетбол, лижаронӣ ва тирандозӣ таваҷҷӯҳ дорад. аз тарафи дигар низ ба мотосикл дилбастагӣ дорад. Тойган Аваноғлу соли 2019 бо як духтаре бо номи Шива Беҳрӯз оила барпо мекунад, яъне хонадор мешаванд. баъди ин оиладорӣ дере нагузашта онҳо соҳиби фарзанд мешаванд. Тойган Аваноғлу соли 2009 дар силсила филми «Канализатсия» нақшофарӣ кардааст. соли 2012 бошад дар силсила филми «Душман» Кардешлер бо тахаллуси Илкер нақшофарӣ кардааст. соли 2013 ӯ дар силсила филми «Кеди Азекдели» бо тахаллуси Ягарҷӣ нақшофарӣ кардааст. соли 2014 ӯ дар яке аз силсила филмҳои машҳур бо номи «Гузел Койлу» яъне Арӯси замонавӣ бо тахаллуси Биньямин Калас нақшофарӣ кардааст. соли 2016 ӯ дар силсила филмҳои «Хандим Койлу» бо тахаллуси Коктабел ва боз дар силсила филми «Ҳаятим Теҳелек» нақшофарӣ кардааст. соли 2017 ӯ дар силсила филми «Айла Бабас Дели Ашк» бо тахаллуси Фуад ва боз дар силсила филми «Эл Аркаташлар» бо тахаллуси Комрон нақшофарӣ кардааст. аз соли 2017 то соли 2018 ӯ дар силсила филми «Эни Гели» бо тахаллуси Искендарбозор нақшофарӣ кардааст. соли 2018 ӯ дар силсила филмҳои «Мелекелери Ашк» бо тахаллуси Неҷметик, Чемилмез, Сарма Меден ва боз дар силсила филми «Сабаҳлар» Олма Силӣ нақшофарӣ кардааст. соли 2019 ӯ дар силсила филмҳои «Кӯзаи Юлдуз Ашк» бо тахаллуси Сефер Каёғлу, Асли Гибудил, Ҳабиб Синиди, Бебеде ва боз дар силсила филми «Ҳаятамиз» филм бо тахаллуси Ҳасен нақшофарӣ кардааст. аз соли 2020 то инҷониб ӯ дар силсила филми «Ҳаббал Синифу Ҳайслару» бо тахаллуси Ломинар Буел нақшофарӣ кардааст. дӯстони азиз, инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро ронависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккури зиёд. хайр то барномаҳои дигар. худо ёру мададгоратон бод.
салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шараф Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми арӯси замонавӣ Фотима Гул ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккури зиёд ба шумо тамошои бо фароғат хоҳонам. гузел караҷай ҳунарманди машҳуре ки мо ӯро бисёртар бо тахаллуси Фотима Гул ки дар филми арӯси замонавӣ нақшофарӣ кардааст мешиносем. гузел караҷай 7 сентябри соли 1992 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст. номи модараш Мерер Караҷай, номи падараш бошад Гумет Караҷай мебошад. ӯ ҳаёти кӯдакиаш дар Шиния ва Канада гузаронидааст. вақте ки ӯ хурд буд, оилаи онҳо ба Амрико сафар мекунанд. гузел Караҷай соли 2007 вақте ки 14-сола буд, ба шаҳри Истанбул бармегардад ва мактаби миёнаро бошад дар он ҷо хатм мекунад. пас аз хатми миёна ӯ ба донишгоҳи давлатии шаҳри Истанбул дар факултати забон ва адабиёти фаронсавӣ дохил мешавад. гузел Караҷай забони англисӣ ва фаронсавиро хуб медонад. баъди дохил шуданаш дар донишгоҳ, гузел Караҷай тасмим гирифт ки дар озмуни зебои мисс Туркия, яъне зебосанами Туркия иштирок намояд. ин озмун 2 июли соли 2011 баргузор шудааст. дар ин озмун бошад ӯ ҷои дуюмро ишғол кард. гузел Караҷай аввалин маротиба дар силсила филми Мутташе Лизо дар мавсими якум нақшофарӣ кардааст. ба ногуфта намонад ки гузел Караҷай 16 сентябри соли 2017 бо дӯстдоштаи худ, яъне Кегме Киҷи оила барпо мекунад, яъне хонадор мешаванд. гузел Караҷай соли 2011 дар силсила филми Муттаже бо тахаллуси Чарӣ нақшофарӣ кардааст. соли 2012 бошад дар силсила филмҳои Эмрин Элӯ бо тахаллуси Гунеш Санҷака ва боз дар силсила филми Эве Душе Ялдирим бо тахаллуси Музес нақшофарӣ кардааст. аз соли 2013 то соли 2014 дар силсила филми Бенам Ҳала Умудум бо тахаллуси Умод Озден нақшофарӣ кардааст. соли 2014 ӯ дар силсила филми Сене Севери Аданум бо тахаллуси Эзел нақшофарӣ кардааст. аз соли 2014 то соли 2015 ӯ дар яке аз силсила филмҳои машҳур бо номи Гузел Койлу, яъне арӯси замонавӣ бо тахаллуси Гул нақшофарӣ кардааст. соли 2016 ӯ дар силсила филми Истанбул Суканглару бо тахаллуси Азмӣ нақшофарӣ кардааст. соли 2017 ӯ дар силсила филми Игеник Фирмта бо тахаллуси Дениз ва боз дар силсила филми машҳур Кара Севда бо тахаллуси Мерҷан Кучук Артак бо тахаллуси Чере ва боз дар силсила филми Оилавию Ду бо тахаллуси Султан нақшофарӣ кардааст. соли 2018 ӯ дар силсила филми Инсонлук Сучук бо тахаллуси Сунат Деременҷе Кукум Гиглерчеге драма бо тахаллуси Хде Соседик Деге бо тахаллуси Селем ва боз дар силсила филми Орҷаник Аш бо тахаллуси Мерве нақшофарӣ кардааст. соли 2019 ӯ дар силсила филми Бизим Семсин Чоҷуклару нақшофарӣ кардааст. аз соли 2020 то инҷониб ӯ дар силсила филми Шемпион бо тахаллуси Элиса нақшофарӣ кардааст. инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккури зиёд. хайр то барномаҳои дигар. худо ёру мададгоратон бошад.